салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Ва имрӯз баъзе навигариҳо, баъзе тағйироти иловаҳо ба қонунҳои федератсияи Русия буду боши муҳоҷирон, хориҷиён, нафароне ки шаҳрванди Русия гирифтаанд дахл дорад. Метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва видеоро ба дигарон фиристонед. Лайк гузоред, то ки дар саҳифаи ютуб видео паҳн шавад, дигарон ҳамватанони мо бубинанду ҳамзабонони мо тоҷикон гӯш кунанду ва истифода баранд. ин савобе ба мо мерасад. ҳаминро гуфтанем ки калимаҳои русиро бисёр дар баромадам қайд мекунам, то ки бояд шумо дар Русия зиндагонӣ доред ин калимаҳоро бидонед ва аз худ карда бошед. ҳизби ЛДПР, яъне ки ҳизбе ки Жириновский буд аввал роҳбараш вафот кард, ҳамун ҳизб ба Госдума пешниҳод кардааст ки фарзандони хориҷиён ва яъне ки муҳоҷироне ки мактаби миёна рафтаниянд, онҳоро пурра аз комиссия гузаронанд, дар сурати надонистани забони русӣ қабул кардан нашаванд. Инро бояд ба назар гиред. ғайри ин 30,000 нафар шаҳрвандон ки гражданство доштанд дар Федератсияи Русия, аксарияти онҳо аз Питер буданд, дастгир шуданд. 10,000 нафари онҳо ба хизмати ҳарбӣ фиристодан ба ҷойҳое ки спецоператсия рафта истодааст ва боқимондааш дар военкомат дар қайд мононда шуданд. аксарияте ки саркашӣ карданд, гражданствои онҳо бекор карда шуд. ва инро гуфтаниам ки удостоверени многодетния ки ҳама многодетниё доред, каришокаш нав шудааст, метавонед ки онро рафта иваз кунед, каришокаш дигар шудааст. ғайри ин гуфтаниам ки забони русиро Рособернадзор бениҳоят назорат мебарад, контрол мебарад, минбаъд сахт мешавад. инро бояд донед ки касе ки шаҳрванди Русия ҳастед, ҳатман забони русиро ёд гиред. дар хона ҳам бошад ёд гиред, хонашин ҳам бошад ёд гиред. ғайри ин гуфтаниам 1000 нафар ҳамин сол дастгир карда шуданд дар хариду фурӯши маводи мухаддар. шаҳрванди Русия буданд, шаҳрвандии онҳо, гражданствои онҳо бекор карда шуд. аз ин 1000 нафар баъзеаш нафароне буданд ки дар қайти военкомат намонданд худсарона, онҳо низ гражданствоашон бекор шуд. ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки симкарта минбаъд дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон хориҷиён якта мешавад. бисёр симкартагӣ маън карда мешавад. ба кадом хотир? ба хотире ки дар Госдума пешниҳод шуданд ки дар 6 моҳи ҳамин 2024 сол 39,500 яъне муҳоҷирон хориҷиён депортатсия шуданд аз Русия. сабабаш гуногун ва инчунин пешниҳод карданд ки ҳатман як рақами телефони боварӣ бояд шавад дар Федератсияи Русия ки дар кадом қаламраи Федератсияи Русия агар як нафар шахсе ки ғайриқонунӣ зиндагонӣ дорад, ягон ҳуҷҷат надорад, ҳамсояш ба мо хабар диҳад. ҳатто мукофот ҳам пешниҳод карданд ки яъне ки хабар диҳанд, то ки Русияро пурра тоза кунем аз шахсоне ки ғайриқонунӣ зиндагонӣ доранд. ва гуфтанд ки ҳам нафароне ки ғайриқонунӣ зиндагонӣ доранд, аксариятшон ҷиноятҳои зиёд содир мекунанд. барои ҳамин контрол, назорат сахт мешавад. нафароне ки ҳуҷҷат надоред, метавонед баромада аз Русия равед ё ки проблемаҳои худро сари вақт ҳал кунед, то ки ба проблемаи вазнинтарин бо дучор нашавед. инро ман ба шумо огаҳ дорам. ғайри нафароне ки бо контракт хизмати ҳарбӣ доранд дар Федератсияи Русия, наздикони онҳо, хишовандони наздики онҳо ки 5 сол дар Русия зиндагонӣ доранд, забони русиро медонанд, метавонанд муроҷиат кунанд, гражданства ба онҳо дода мешавад. ғайри ин дар назар аст ки пешниҳод шудааст аз тарафи депутатҳое ки нафароне ки 10 сол боз шаҳрвандии Русия доранд, 10 сол анамуно ҳатман аз ҳамун 10 сол яъне пеш гирифтаанд то ҳозир 10 сол шудааст, ҳамуно паспортошон тафтиш карда шавад. инро барои шумо хабар додам ки баъзеаш агар мабодо ғайриқонунӣ бошад, бо делои ҷиноятӣ нашавад. ҳаминро бояд донед ва проблемаи худро барвақттар ҳал кунед. ҳаминро гуфтанем ки подполковники МВД дар як баромадаш гуфт ки Московский областро пурра назорат карда тоза кардан дар кор. акнун мумкин ки ред, назорат, контрол сахттар шавад дар вилояти Москав. барои ҳамин хоҳиш мекунам видеоро ба дигарон фиристонед, то ки дигарон аз ин хабарҳо бархурдор шаванд, чунки гуфта намешавад оянда чӣ мешавад, ҳеҷ кас гуфта намешавад. барои ҳамин то илоҷ аст нафароне ки ҳуҷҷатҳои қалбакӣ доред, эҳтиёт бошед. ғайри ин гуфтаниам ки ман фақат барои маъюбон, камбизоатоне ки ҳуҷҷат пешниҳод мекунам, ман фақат ба онҳо маслиҳати бепул ройгон медиҳам.
нафароне ки шароити вазнин доранд. Инро бояд бидонед. Саломат бошед, дар амони худованд бошед.